хуб, мехостам мухтасаран дар бораи ҳамин натиҷаҳое ки дирӯз будан фикрҳои худро мегуфтед ва баъдан таҳлили муфассали бозиро вобаста ба ҳолатҳое ки дар ҳафтаи рақобат буд барои бинандагон пешниҳод мекардем. албатта мо дар барномаҳои қаблӣ ҳам мегуфтем ки дар ҷуфти Испания ва Олмон бешак испаниҳо афзалият ҳам доранд вобаста ба он бозие ки айни замон сармураббии дастаи Испания гузоштааст ва бо он хуб ҳунарнамоӣ накардани хати ҳамлаи Олмон ва ҳамин чиз ҳам шаби гузашта шуд, ҳарчанд Олмон беҳтарин фурсатҳоро дошт. Дар мавриди бозии Португалия ва Фаронса мехоҳам як чизро ишора кунам ки дар ин ҷоми Аврупо мо ба фикрам яке аз шояд дилгиркунандатарин мусобиқаро дар таърихи ин ҳамин ҷоми Аврупо тамошо кунем аз лиҳози бозии прагматикие ки бисёре аз даста гузоштанд, аз ҷумла худи мунтахаби Фаронса бидуни задани гол тасаввур кунед онҳо то ба дар нимниҳоӣ мераванд. Яъне инҷо бештар натиҷа муҳим аст вобаста ба бозии хуб ки фикр мекунам яке аз он дастаҳое ки бозии прагматикиро бештар иҷро мекунанд. Ман дар назар дорам худи Фаронса ва аз тарафи дигари сетка Англия шояд яке аз ин дастаҳо муваффақ шаванд. Ин аз эҳтимол дур нест. хуб, дар бораи бозии аввал бозии байни мунтахабҳои Испания ва Олмон бешубҳа бояд гуфт ки мо як бозии баробар бо финалро тамошо кардем байни ин ду мунтахаб ва фикр мекунам ҳама онҳое ки ин бозиро тамошо карданд бо мо розӣ шуда метавонанд. Фақат баъзе аз норасоиҳое ки дар бозии мунтахаби Олмон буд боиси асосии нокомии ин даста шуд. Бозии начандон хуби хати ҳуҷуми ин даста, махсусан Кай Хаверц ва дар сатҳи худ бозӣ накардани Гюндаган ва Тони Кросс. Сабаби асосӣ фикр мекунам ҳамин чиз буд ки ин даста оҳиста яъне ки дар рақобат бар муқобили мунтахаби Испания бартарӣ аввалан хуб ахиб монд, бартариро Испания соҳиб шуд ва дар ниҳоят боз дар лаҳзаҳои охир гол сар дод. Ва аммо дар бораи бозии мунтахабҳои Португалия ва Фаронса рости он чиро ки интизор будем онро надидем ва шояд ман мегуфтам ки ин бозӣ ба монанди бозии соли 2016 ба монанди финал мешавад, аммо нашуд ва як бозии дилгиркунанда чӣ тавре ки ишора гардид тамошо кардем ва ниҳоят натиҷа албатта ба суди фаронсавиҳо буд ки то ҷои бисёриҳо ин чизро пешгӯӣ карда буданд. хуб, бисёриҳо бар ин фикр ҳастанд ки Юлиан Нагельсман дар интихоби ҳайати аввалия иштибоҳ кард, аз ҷумла Эмре Ҷан ва хуб аз дақиқаҳои аввал ба майдон баровардани Давид Раум дар канори хатти дифоъ то ҷое иштибоҳ буд, ба он хотир ки дар бозиҳои қаблӣ мо Максимилиан Миттелштадро ба ҳайси дифоъгари канорӣ дар чап медидем ва ҳамчунин дар марказ Роберт Андрих ки ба ҳар ҳол устувориро ба бозии дастаи мунтахаби Олмон таъмин карда буд. Ва тавре болотар Иномиддин гуфт футболбозони меҳварӣ дар дастаи мунтахаби Олмон бозии хуби худро нишон дода натавонистанд. Тони Кросс ба хатоҳои бениҳоят зиёд роҳ дод. Намедонам чаро чунин ҳолат бо иттифоқ афтод. Шояд он фишори лафзие ки аз сӯи испаниҳо буд ба ӯ таъсир расонд, аз ҷумла Хоселу, Педри ки мегуфтанд ин охирин бозӣ барои Тони Кросс мешавад. Ва аз ҷониби дигар албатта на он қадар бозии хуби Гюндаган ки мо шумо дар маркази майдон дидем. Мехостам роҷеъ ба ҳамин ҳолатҳо фикрҳои худро бигӯед ва баъдан бигзарем ба таҳлил ва расии рафти рақобат. аслан ман мехоҳам як назари дигарро дар мавриди бозии дастаи Испания ва Олмон гуфта бошам. Инҷо албатта ба истилоҳ нақшаи тими мунтахаби Олмонро вобаста ба бозии Испания гузоштани Юлиан Нагельсман буд. Бубинед дар бозиҳои ин мусобиқа ҳеҷ гоҳ Эмре Ҷан бозингари асосии тими мунтахаби Олмон набуд. Ин як. Дуввум, дар ин рақобат ба ҷои Шлоттерберг худи дифоъгари марказии дастаи Олмон ба ҳаят баргашт, Ҷонатан Там ки як бозӣ ба фикрам иштирок накарда буд ва баъдан дар ҳолати ногувор овардани Тони Кросс буд. Яъне ба истилоҳ подстава кардани Тони Кросс аз ҷониби Юлиан Нагельсман дар ҳамин бозӣ. Ба кадом хотир? Ба хотири он ки аслан дар паҳлӯи худи Тони Кросс як бозингаре пайдо нашуд ки дар бисёри маврид ӯро чӣ мегӯянд дар аз қафо дар баъзе мавриде ки ӯ наметавонист бозингарони ҳарифро боздорад, яъне мавқеъро пур кунад, бале ба ӯ кӯмак намояд ва дар давоми 45 дақиқаи бозӣ Эмре Ҷан ин корро умуман карда натавонист. шумо дар мавриди Илкай Гюндаган гуфтед, бале воқеан ҳам бозингарони меҳварии Олмон натавонистанд бозии хуби худро нишон диҳанд. ҳатто аз худи Ҷамол Мусиала дар ҳамин бозӣ мо бисёр чизҳоро интизор будем ва бисёре аз бозиҳое ҳастанд ки ҳар як футболбози алоҳида нақши калидӣ бозида метавонад дар алоҳидагӣ, вале имшаб Ҷамол Мусиала ин корро накард. гузашта аз ин ба назари ман
омадани Лерой Сане ба ҳайати асосӣ ҳам ин то як андоза нодуруст буд, зеро ин бозингар то ҳол омода нест ки худро дар давоми масалан 90 дақиқа ё дар ҳайати асосӣ дар бозиҳои бузург хуб нишон диҳад. Ин бисёр як зарбаи хеле сахт барои бозии дастаи мунтахаби Олмон буд. Аз ҷиҳати дигар Испания бе ягон шаку шубҳа беҳтарин бозиҳоро дар мавсими имсола нишон дода истодааст ва онҳо воқеан ҳам метавонистанд, ҳатто метавонистанд дар нимои аввал дар оғози қисми дуввум ба дарвозаи дастаи Олмон голҳои зиёд зананд. Мо шаби гузашта дидем ва ба ҳар сурат фикр мекунам рафтани Испания ба марҳилаи дигар ба назари ман арзанда ҳам буд. хуб, яке аз ҳолатҳои бисёр ҷолиб ин ҳамин вазъиятҳои зиёди голиро истифода бурда натавонистани Кай Хаверц буд ва бисёриҳам ишора мекунанд ки вақте ҳамлагари ту Кай Хаверц бошад, ба даст овардани ҷоиза бисёр мушкил мешавад. Тавре мо дидем дар рафти ҳамин бозӣ чандин фурсатҳо аз даст рафт. Аммо барзами ин камбудиҳое ки болотар Бобо ишора кард, бубинед дар рафти ҳамин рақобат сармураббии дастаи мунтахаби Испания ҳам ба иштибоҳ роҳ дод бо он тағйиротҳои зудҳангоме ки дошт. Ламин Ямал, Уильямс ва дигаронро хело барвақт аз майдон гирифт. Ин боис бар он шуд ки бозигарони эҳтиётии олмонӣ вақте ба майдон баромаданд фишор зиёдтар шавад ва онҳо дар дақиқаи 89 тавре мо мебинем бо зарбаи Флориан Вирц ҳисобро баробар мекунанд. воқеан дар мавриди агар интихоби ҳайат аз ҷониби Юлиан Нагелсман бигӯем аввалан, махсусан Вирц метавонист ки аз дақиқаи аввал ба майдон биёяд дар канор ба ҷои Лерой Сане, тавре ки болотар ишора шуд ва маҳз ӯ бозии мунтахаби Олмонро метавонид тағйир бидиҳад. вақте ки ба бозӣ ворид шудем, бозингар рафт, бозӣ тамоман дигар шуд. Албатта Фюлкруг ҳам дар хати ҳамла дар баробари ӯ ба бозӣ ворид гардид ва баъзе аз партобҳое ки аз ҷониби ин футбол боз мешуд, ӯ кӯшиш мекард ки онҳоро истифода намояд. Лекин хуб дар марказ набудани Андрих ва будани Эмре Ҷан ва хуб дар хати дифоъ намқадар бозии хуби худи Рюдигер ки боис бар он шуд ҳатто корти зард гирифт дар бозӣ дар аввали рақобат ва акнун агар Олмон ба даври дигар ҳам мерафт, ин дифоъгари марказӣ дигар дар бозии оянда намебуд. Ин ҳама сабабҳое буданд ки Олмон бад бозӣ кард. Валекин дар аввал интихоби сармураббии мунтахаби Испания бениҳоят хуб буд ва дуруст буд. хуб аз дақиқаи аввал ва ҳамон осебе ки Педри гирифт баъди иштибоҳи Тони Крос дар дақиқаи 8 яке аз сабабҳои бартарии мунтахаби Испания шуд аз нигоҳи ман. Ба хотире ки Педри бозигари хати ними ҳимоя осеб бардошт ва аз майдон гирифта шуд, ба ҷои ӯ Дани Олморо сармураббӣ ба бозӣ овард. Ин бозингар воқеан дар хати ҳамла хуб бозӣ кард. Ӯро сармураббӣ дар мавқеи пеш гузошт ва капитани даста Алваро Муратаро фармон дод ки каме ақибтар бозӣ кунад. Таваҷҷӯҳи дифоъгарони марказии мунтахаби Олмон асосан ба Алваро Мурата буд то охир, то ҳамон ҷое ки хуб Дани Олмо гол зад, то дақиқаи 51 рақобат. Ва Мурата даҳҳо бор буд ки аз маркази майдон худаш тӯбро мегирифт, ҳаракат мекард ва барои ҳамлагарон махсусан барои Олмо фурсат ба миён меовард. Ин чиз бартарии мунтахаби Испанияро дар рафти бозӣ бениҳоят хуб таъмин кард ва ҳатто то он ҷое омад ки мунтахаби Испания гол зад ва пешсаф шуд. бале ва ҳамон голе ки дар дақиқаи 119 ҳам ба ҳадаф расонида шуд бо партофти бениҳоят олии Олмо буд. Худи Олмо буд. хуб бибинед ки Олмон ба ҳамин гуна ҳолат дар соли 2006 ҳам рӯбарӯ шуда буд дар бозии даври нимниҳоӣ дар рафти рақобат бо Италия. Дар замони изофӣ 2 гол ба дарвозаи худ сар доданд ва аз ҳаққи финал дар чемпионати хонагии худ маҳрум шуданд. Инҷо ҳам дар Еврои хонагӣ дар дақиқаи 119 аз Испанияе ки давоми солиёни зиёд аст дар бозиҳои расмӣ гӯем дар баробари он пирӯзӣ надоранд, олмониҳо мағлуб шуда истоданд. Ва дар рафти ҳамин бозӣ эътирозҳо ба кори сардовар ҳам зиёд буд, ба кори Энтони Тейлор ки дар ибтидои бозӣ кортҳои зарурии зардро барои мисол ба Тони Крос нишон надод. Баъдан ӯ дар рафти қисми экстра тайми якум агар хато накунам як хатои дигари бисёр дағал дошт дар назди ҷаримагоҳи худ ки онро ҳам надид. Ва албатта як ҳолати баҳсноки дигар дар ҷаримагоҳи Испания буд, ҳамон мавриде ки ту ба даст расид ва ин ҳам баҳсҳои зиёдро ба вуҷуд овард. Албатта пеш аз ҳама агар дар мавриди худи довар ҳарф занем, ман гумон мекардам ки Энтони Тейлор ки дар як мусобиқаи пуршиддат доварӣ мекунад, масалан дар чемпионати Англия дар бисёри ҳолат гузашт мекунад. Масалан корти зард намедиҳад, фол ба қайд намегирад. ҳатто ҳолатҳое буд ки корти дуюми зард дода метавонист ва метавонист, ҳатто ҳолатҳое буд ки ба бозингарони Олмон метавонист корти зарди биштар нишон дод. Ин яке аз бозиҳои ба назари ман баҳтарин барои Энтони Тейлор, яке аз доварони фаъоли футболи Англия буд, чунки ӯ бо ҳамин қадар эҳтиром, бо ҳамин қадар масалан таҷрибае ки
10-солаҳо дорад дар самти доварӣ, бозии бадашро пуштисар кард. Ба хотири он нест ки ҳама чиз аз рӯи қонуну қоидаи футбол. Бале будан ҳолатҳое ки масалан худи Карвахалро бубинед, дар аввал Ҷамол Мусиаларо кашид, арзанда буд корти зард бидуни ягон шаку шубҳа, ё масалан ҳолатҳое ки ба миён омаданд аз сӯи дигар футболбозон. Вале довар бояд контроли бозиро ҳамон тавре мекард ки мо аз он ҳаловат мебурдем. Шумо дар тамоми 45 дақиқаи бозӣ агар мутаваҷҷеҳ шуда бошед, қариб 15 ҳолати қоидавайронкунӣ аз сӯи ҳар ду даста ба қайд гирифта шуд ва он бидуни садои юкштаки довар ба анҷом нарасид. Дар ҳар лаҳза садои юкштаки довар мебаромад, ҳар лаҳза фол, ҳар лаҳза масалан зарбаи ҷаримавӣ. Ин ба назари ман то як андоза хуб ҳам набуд. Ва дар мавриди бо даст бозӣ кардан, мо ҳам гумон мекардем ки инҷо довар хато кард, ба VAR таваҷҷӯҳ накард ва чаро ёрдамчони ӯ ба гӯши ӯ нагуфтанд ки як бор биё ба назди экран ин чизро аз назар яъне тафтиш кун. Ба назари ман пеш аз оғози ҳамла инҷо дар ҳолати офсайд қарор дошт бозингари дастаи Олмон. Бисёре аз мухлисон суол ҳам мекунанд ва мегӯянд ки довар хато кард. На, инҷо ҳолати офсайд аниқ буд. Вақте агар дар ин лаҳза ҳолати офсайд бошад, ҳолати ба миён омадаи дуюмро бекор мекунад, яъне ба назар намегирад. дар мавриди он ки шумо гуфтед офсайд буд, воқеан ҳам офсайд буд ва ҳолатҳои дигар ҳам буданд ки офсайд буд, ҳуҷумҳои ташкил кардаи дастаи мунтахаби Олмон. Аммо он ҷо ҳам мо медем кӯмакдовар ҳамин чизро дида наметавонист ва барои бинандагон фаҳмон набуд ки он ҷо офсайд ҳаст ё на, ё ин ки ҳолате ки зарба аз дур буд, Нойер онро бартараф кард, Марата аввалин шуда ба тӯб расид, он ҷо ҳам офсайд буд. Вале ҳамин чизро барои бинандагон кори доварон ба таври дуруст нишон дода натавонист. Бале, ба ҳар сурат Парвиз бубинед ки дар асри 21 ҳарчанд вар ҷорӣ шуда системаи вар дар футболи масалан муосир ҳанӯз ҳам проблемаҳои асосӣ вуҷуд доранд. Мо масалан чанд сол 10 сол пеш 12 сол пеш вақте масалан Барселонаву Челси бозӣ мекарданд, бисёр як ҳолати нангин дар футбол ҳам ба миён омад ва довар боис шуд ки Челси аз идомаи мусобиқа бенасиб шавад. ё ин ки бозии Англияву Олмон вақте ки аз зарбаи ҷаримавӣ Лемпард зарба мезанад, гол ҳисоб намешавад. Хуб, ин фаҳмо аст ки он замон вар набуд, вале ҳоло системаи вар ҳаст. Мо хуб медонем ки вар дар ҳама ҳолат дахолат карда наметавонад. Танҳо корти сурх, зарбаи пеналти ва боз чиз голро ҳатман тафтиш тафтиш мекунад. Тамом. Дигар масалан дар ҳолати дар маркази майдон қоидавайронкунӣ агар ҳолати корти сурх бошад, масалан вар дахолат мекунад, вале лаҳзаҳои дигар масалан офсайд ё чизҳои дигар ба ҳар сурат камтар таваҷҷӯҳ карда мешавад. Ман фикр мекунам дар ҷоми Аврупо ҳоло мушкилиҳо аз ҷониби доварон хеле ва хеле зиёд ҳам ба назар мерасад. Яъне бо ин хулосагирӣ карда метавонем ки вар то ҷои баъзе доваронро шояд тамбал мекунад акнун аз ин ба баъд. Ба назари ман чунин аст. Такя мекунанд ба ин ки вар ҳаст, дигар ҷои мушкилӣ нест ва зиёд бояд заҳмат накашанд. Вале мо гумон мекардем ки вар меояд масалан бисёр проблемаҳо ҳаллу фасл мешаванд, аммо баръакс будааст ва мо ҳамеша мегӯем ки системаи вар масалан чандон фаъол нест, ё масалан мо гила мекунем аз он ки дар футболи Тоҷикистон ҳам системаи вар чандон фаъол нест. Марҳамат. Намунааш дар Аврупо, намунааш дар Англия, Испания ин қадар мушкилиҳои зиёд ба миён меояд. Ин мавсим ҳамон як бозӣ байни Реал Мадрид ва Барселона буд. Натавонистам муайян кунам ки ту дар кадом мавқеъ аст. Хуб, ташаккури зиёд ва ман танҳо дар охир ҳамин чизро мехостам пурсида бошам ки бубинед омури XG дастаи мунтахаби Олмон назар ба Испания беҳтар буд. Онҳо ҳуҷумҳои хатарноки зиёд доштанд, фурсатҳои голзанӣ ҳам зиёдтар буд, махсусан барои Филкру ки ҳатто баъд аз голи дуюмро сар доданд, дар охир Олмон метавонист бозиро мусовӣ кунад. Ва ман саволам ҳамин аст ки оё олмониҳо дар маҷмӯъ қаноатманд буда метавонанд аз иштироки дастаи мунтахаби худ дар ҳамин мусобиқа, чун ба ҳар ҳол ин даста аз тими бисёр пурқувват дар даври чавори якниҳоӣ шикаст хӯрд. Фақат мухтасар. Хуб, дар ин бора ман мехоҳам ҳаминро бигӯям ки ҳаргиз олмониҳо аз иштироки худ қаноатманд буда наметавонанд, ба хотире ки онҳо ягон даста масалан аз иштироки худ наметавонад бо чунин бозӣ, бо чунин сатҳ қаноатманд бошад. Аммо бубинед ки давраҳои пештар Олмон аз гурӯҳ намебард. Бале, 2 соли охир аз гурӯҳ намебард. Вале имсол онҳо дар хонаи худ бозӣ мекарданд ва шояд ҳадафҳои бузургтар пеши худ гузошта буданд ба ин хотир. Аммо дар мавриди агар омурҳои XG бигӯем,
мунтахаби испания дар бозӣ бар муқобили хорватия тамоми бартариро ба рақиб дод. Аз лиҳози оморҳои XG агар бигирем, хорватия бартарӣ дошт нисбат ба испания, вале дар ҳамон бозӣ испания 3 гол зад ба дарвозаи хорватиҳо ва бо ҳисоби 3-0 пирӯзӣ ба даст овард. Инро қабл аз бозӣ ҳам дар рафти бозӣ ҳам ман ишора кардам ки испаниҳо нобаста аз ин ки бо тӯб бозӣ мекунанд, бетӯб бозӣ мекунанд, дастаи авваланд, дастаи дуюманд, дастаи даҳуманд, онҳо муқобили олмон хафнок хоҳанд буд ва метавонанд ки пирӯзӣ ба даст биёранд. Ҳамин чиз сабаби асосӣ буд. Ба ҳар сурат ман ба суханҳои Иномиддин розӣ шуда наметавонам, ба хотири он ки дар муқобили олмон бубинед дар ҳамин тарафи сетка беҳтарин дастаҳо қарор гирифтанд. Масалан, тасаввур кунед ки агар олмон аз ин давр мегузашт ба даври нимниҳоӣ, онҷо бо ки рӯбарӯ мешуд? Бо Фаронса. Не, инҷо мо аз қабл метавонистем камтарак ҳамин чизро бифаҳмем ки олмон бо испания мушкили зиёд хоҳад дошт, ба хотире ки бо Швейтсария онҳо чӣ қадар мушкилӣ доштанд. Данияро бо кадом мушкилиҳо шикаст доданд. Аз ин бармеояд ки ин натиҷа барои олмон хуб аст. Ба назари ман сел агар барои Дания халал намерасон, фикр мекунам Дания метавонист ҳатто то ба пеналти биравад дар бозӣ. Шумо тасаввур кунед ки қабл аз оғози марҳилаи чаҳорякниҳоӣ хабарҳо дар матбуоти олмон паҳн шуданд ки Юлиан Нагельсман то соли 2026 дар олмон боқӣ мемонад. Уро барканор намекунанд. Ин маънои онро додад ки онҳо аз кори сармураббӣ розӣ ҳастанд. Барои ҳамин натиҷа фикри онҳо тағйир меёбад баъд ёне ки не ба фикри ман натавонист натиҷаи ба фикри ман не ба хотири он ки Нагельсман яке аз мураббиёни ҷавон дар масалан футболи олмон иштибоҳи олмон ҳамин аст ки мураббӣ аз ҳад ҷо ҷавонро дар ҳайати мунтахаби худ овард. Шумо агар масалан ба ҳамон таърихи бозиҳои дастаи олмон таваҷҷӯҳ карда бошед аз соли 2000 баъдан бубинед чӣ гуна давраҳои хуб буд. аввал хуб набуд, баъдан омадан дар ҷоми ҷаҳонии соли 2006 онҳо дар майдони худ вақте дар як бозӣ болотар Парвиз ишора кард, дар як бозӣ бисёр ҳам муҳим аз Италия шикаст хӯрданд ва барои ҷои сеюм онҳо Португалияро мағлуб карда буданд. ҳайти хеле ҳамҷавон буд, ҳам Клисман ва ҳам Йоахим Лёв дар ситоди мураббиён фаъолият карданд ва баъдан вақте Клисман аз даст рафт, ин чиз ба Йоахим Лёви ҷавон он вақт 40 сол дошт, агар хато накунам, яъне вазифаи бисёр пурмасъул ба дӯши ӯ гузошта шуд. Баъдан дар ҷоми ҷаҳонии соли 2010 бубинед чӣ кор кард олмон ва баъд аз 4 сол 2012 евро ҷои дуюм, 2014 аммо дар соли 2008 ҷаҳон шуданд, 2016 ҷои сеюм ва аз 2016 он тараф мушкилиёт сар шуд. Акнун ман фикр мекунам ки ҳамин ҷоми Аврупо баъдан 2 сол пас ҷоми ҷаҳон боз натиҷаҳои олмон хубтар. Инҷо як чиз дигарро мо бояд ба қайд бигирем ки танҳо мураббӣ наметавонад масалан як дастаро ба муваффақият бирасонад. Дар бораи наслҳои хуби масалан футболбозони мунтахаби олмон ҳам бояд бигӯем ки кадом бозингаронро дар ҳайати худ масалан Лёв дошт, бо он ҳайате ки омаду қаҳрамон шуд, бо нати омаду гуфтани нестам ки Фюлкруг масалан Мирослав Клозе мешавад ё ки масалан Лукас Подолский бо Кай Хаверцу бо Фюлкруг ҳеҷ вақт наметавонад. Инҷо бояд шумо ба фикри ман розӣ шавед ки футболбозони худ наметавонам ба хотири масалан Илкай Гюндаган ва Тони Крос аллакай тамом кардан корнома. Дар ҷои онҳо бозингароне ба монанди онҳо кай меояд, шояд 10 сол 20 сол дигар бояд интизор шуд. Мактаби футболи олмон чаро Клозеро то ҳол касе дигар иваз карда наметавонад дар мунтахаби. Марио Гомесро чаро касе наметавонад иваз карда. Дуруст, барои ҳамин проблемаи ҳозираи дастаи олмон набудани масалан бозингароне чун Мирослав Клозе, Марио Гомес, Лукас Подолский ё Михаил Балак ё масалан Филипп Лам дур намерем, як бозингари бисёр ҳам хуб. Швайнштайгер, Per Mertesacker, Озилро метавонем бигӯем аз наслҳои баъди. Озил. Вале ба ҳар сурат ман фикр мекунам мактаби футболи олмон бисёр пурқувват аст. Дар футболи Аврупо мактаби футболи олмон ба назари ман дар мадди аввал меистад. Дар умум масалан Испанияро агар ҳисоб кунем, академияи масалан Барселонаву, Реалу, Атлетикову, баъдан Билбао дигарҳо, аммо дар олмон бубинед дастаҳои дивизиони сеюму чорум академияҳое доранд ки як бозингароне рӯида истодааст ки одам тасаввур намекунад. Ман фикр мекунам ин мушкили чандон ҷиддӣ нест барои футболи олмон ва ҳатман ин чиз бартараф мешавад. Бале, аллакай чеҳраҳои нав пайдо шуда истоданд, мисли Ҷамол Мусиёла, Флориан Вирц ва дигарон. Умедвор мешавем ки давраҳои беҳтар аз ин барои дастаи мунтахаби олмон фаро мерасад. Шаби гузашта ҳамчунин мо шоҳиди рақобати дастаҳои мунтахаби Португалия ва Фаронса шудем, рақобати байни устод ва шогирд. Килиан Мбаппе ҳамон тавре ки маълум аст дар соли 2009 он хоҳише ки дошт ҷомаи амал пӯшид, ӯ бо Криштиану Роналду бори аввал вохӯрд, бо акси бисёр хотирмони таърихӣ ҳам гирифт ва инак ин ду нафар шаби гузашта ба масофи ҳам омаданд ва тавре мо медонистем аз
қабл яке аз онҳо бояд тарки мусобиқа кунанд ва ин нафаре буд ки бо рақами 7 дар дастаи мунтахаби Португалия солиёни зиёд бозӣ мекунад ва ин охирин бозӣ барои ӯ дар чемпионати Аврупо буд. Хуб, тавре шумо болотар гуфтед, рафти бозӣ он қадар ҷолиб набуд ва кор дар силсилаи зарбаҳои пеналти ҳаллу фасл шуд. Умуман агар ба рафти бозӣ таваҷҷӯҳ кунем, имкониятҳо кам набуданд. Барои мисол, барои дастаи мунтахаби Фаронса дар қисми дуюм онҷое ки Камавинга имконият дошт, аммо аз масофаи наздик муваффақ нашуд. Ва барои худи Роналдо ҳам як фурсат буд. Чӣ фикр доред нокомии навбатии дастаи мунтахаби Португалия ва ҷоиза ба даст навовардани ин тимро дар чунин мусобиқаҳои бузург ин дафъа акнун бори саре ки мекунанд, чун дар чемпионати ҷаҳонии 2022 бештар ҳама ишора мекарданд ба Роналдо? ба назари ман вобаста ба он чизе ки мо шаби гузашта дидем, вобаста ба оне ки мо аз бозии Португалия дар ҷоми Аврупо хулосагирӣ мекунем, ин яъне назари шахси мо аст, диди мо аст. Масалан диди ману диди Имомиддин наметавонад интизори ҳамаро бароварад, яъне хулосаи асосӣ бошад. Ин диди мо аст. Ба назари ман вақте мо шаби гузашта бозиро тамошо мекардем, аз уҳдаи кор набаромадани сармураббии тими мунтахаби Португалия бо ҳама эҳтиром ба ӯ, бо ҳама масалан таҷрибае ки ӯ дар ҳам бошгоҳ дошт, ҳам тими мунтахаб, гунаҳгори асосӣ дар Португалия ин сармураббии даста аст. Тасаввур кунед, вақте бозингар 39 сол дорад, бо ҳама эҳтиром ба Роналдо, мо медонем ки Роналдо ин дар шояд 40 соли оянда, шояд 50-100 соли оянда дигар Роналдо пайдо нашавад, ё масалан Месси. Вале бо ҳама эҳтиром ба Криштиано Роналдо, дар ин сину сол чунин бозингаронро аслан мураббиёни муқтадир мехоҳанд дар 15 дақиқа, дар 20 дақиқа истифода кунанд ки онҳо нафъашон бештар расад нисбат ба он ки 90 дақиқа ё 120 дақиқа бозӣ кунанд. Шаби гузашта Роналдо яке аз бадтарин бозиҳояшро сипарӣ кард, дар майдон хеле камфаъол буд. Ман шояд намедонем ки онҷо муносибати бозингарон дар тими мунтахаби Португалия чӣ гуна аст. Хабарҳо ҳам паҳн мешуданд ки гӯё масалан Бруно Фернандеш намехоҳад Роналдоро дар даста бинад, Бернардо Силва намехоҳад масалан ӯро дар даста бинад, ё бозингарони дигар. Ин танҳо хабарҳо ҳастанд ки дар матбуоту дар байни мухлисон бештар дард мезананд, вале вобаста ба оне ки мо аз оинаи нилгун авраи бозии Португалияро тамошо мекунем ва хулоса меёем ки инҷо чӣ сире ҳаст дар тими мунтахаби Португалия. Шояд таги коса нимкосае ҳаст ки даста натиҷаҳои хуб нишон намедиҳад. Аслан агар ба ҳайати комили ин тим мутаваҷҷеҳ шавем, беҳтарин бозингаронро Португалия дорад ва ин даста арзанда ҳаст ки ё финалист бошад, ё баранда бошад, ё масалан дорандаи медалҳои биринҷии ин мусобиқа бошад. Аммо дар муқобили Фаронсае ки яке аз бадтарин бозиҳояшро дар ҳамин мусобиқа анҷом медиҳад бо беҳтарин бозингаронаш, вақте Португалия ғалаба намекунад, инҷо айби сармураббӣ, айби бозингарон аст. танҳо ягона нафаре ки ман аз тими мунтахаби Португалия шаби гузашта хушҳол шудаму агар дар варзишгоҳ мебудам ҳамеша 90 дақиқа хеста каф мекуфтам, ин Пепе буд. Пепе ки воқеан ҳам ба сину соли худ нигоҳ накарда борҳо дар садгузорӣ, дар бартараф кардани ҳамлаҳои тими мунтахаби Фаронса нақши калидӣ дошт. Дигар ягон бозингарро ман дар майдон надидам. На Бруно Фернандеши масалан таърифи, на Бернардо Силва, на Криштиано Роналдо, масалан бо киё буданд, на Витиния ки инқадар мо таърифу тавсиф мекардем ки дар Лигаи Қаҳрамонҳо яке аз беҳтаринҳо буд. Ягон бозингар худро хуб нишон надод. На Рубен Диаше ки дар Манчестер Сити инқадар таҷрибаи хуб дорад ва яке аз дифоъгарони хуб ҳам гуфта мешавад. ба ҳар сурат ман фикр мекунам бояд худи Португалия, худи масалан шояд Ассотсиатсияи футболи Португалия, ситоди мураббиён ба хулосае оянд ки инҷо ё мураббӣ меравад аз даста, ё масалан Роналдо карьераи футболисташро дар тими мунтахаб анҷом медиҳад. Чунки Португалия сол ба сол чунин имкониятҳои хубашро аз даст медиҳад. Хуб, шумо фикр намекунед ки Асад зиёд сахтгирона ҳастед дар нисбати Роналду? Ба он хотир ки ба ҳар ҳол дар умум ба фарқ аз мусобиқаҳои қаблӣ, ба фарқ аз чемпионати ҷаҳонии қаблӣ, ман ин дафъа баргаштанҳои ӯро ба қафо зиёд дидам, кӯмаки ӯро ба ҳамдастаҳояш дидам. Дар барномаҳои гузашта ҳамкори мо Фирдавси Хусайн як сухани бисёр хуб гуфт Португалия як тараф, Роналдо як тараф. Яъне ҳоло мухлисон ба Португалия шояд камтар таваҷҷӯҳ мекунанд, ба Роналдо таваҷҷӯҳашон зиёдтар аст ва ин чизро ҳам мураббӣ хуб медонад, барои ҳамин ӯро бештар дар ҳайати асосӣ мегузорад ва аслан намедонам кадоме аз ҳамкоронамон гуфтанд, инҷо ду вариант буд, ё Роналдоро ба тими мунтахаб даъват намекарданд, ё масалан ӯро даъват кард ҳатман дар ҳайати асосӣ бозӣ кунад.
اینجا دو وریانت اینجا من با بسیاری از فکرهای بابا راضی شدم میتوانم و فقط یک چیز دیگر رو میخوام قید کنم که داشتن بازیگران خوب در هیئت معنای دسته خوب بودن رو ندارد. ما بسیار دسته رو دیدیم که مثلا بازیگران توپ در آن بودند اما یک دسته همین روبرتو مارتینز بخشش در بلژیم هم با هیئت نسل طلایی اون یگان کار کردن نتوانسته بود و کم مربیانی هستند که این گونه بازیگران خوب رو که خیلی زیادن در یک دسته اونها رو کنترل میکنند و میتوانند که همچون یک تیم در گرد خود جمع آورند. تیم منتخب پرتغالیا بعد سال 2016 محض همین گونه دسته است. هر بازیگر در چهره خود نفر اساسی دیدن میخواهد. برونو فرناندش از یک طرف با اون پنالتی که در یونایتد میزد هولو در تیم منتخب خود رو بازیگر اساسی دیدن میخواهد. برناردو سیلوا که بارها از طرف پپ گواردیولا بهترین بازیگر دنیا اعتراف میشود او در منتخب خود رو اساسی دیدن میخواهد. لیاو جوان میخواهد که رشد کند و بدرخشد. رونالدو میخواهد که کرسی رو به قول از دست ندهد. همه در تلاش اون هستن که خود رو نشون بدن. یعنی همه خودخواه هستن در تیم منتخب پرتغالیا. انا همین چیز من سالهای سال این چیز رو اشاره میکنم مشاهده میکنم. سال 2022 هم در چمپیونات جهان هم ماست یکی از سبب‌های اساسی ناکامی منتخب پرتغالیا همین بود. مثلا در یک موقعی که بازیگر خالی است و باید به اونجا پاس داده شود میبینیم که فرناندش راست جانب دروازه ضربه میزند یا برناردو سیلوا باید پاس بدهد دو سه نفر رو گذاشتن میخواد. رونالدو باید که باقی برگرده یک نفر رو کمک کند یا اینکه در حالی که باید از موقعی که او ضربه جریمه‌ای نزند و با یک بازیگر دیگر اجازه بدهد که پرتاب ارسال شود از اونجا خود یو میرود توپ رو میگیرد گویا که حق حلالی او باشد از اونجا ضربه میزند. این همه سبب‌های اساسی پراکندگی منتخب پرتغالیا و نتیجه خوب به دست آوردن است از نگاه من البته. و مناسبت رونالدو با دیگر بازیگران رو ما شب گذشته میتونیم در ضربه جریمه‌ای که برونو فرناندش زد مشاهده کنیم. وقتی رونالدو توپ رو میگذارد سه قدم قفا میرود برای آماده شدن ضربه جریمه‌ای برونو فرناندش میاد توپ رو میگیرد باز میگذارد به خاطر اون که رونالدو سرعت نگیرد ضربه نزند برونو فرناندش یک قدم نگذاشته ضربه میزند. یعنی خودخواهی بازیگران همین قدر زیاد است. یک نوع به احترامی هم به احترامی اما حالت بود در بازی قبلی در دور هشت نهایی که رونالدو میتوانست اجازه دهد به همدستای دیگرش چون برای او قلای نیست از همونجا ضربه زدن. ولی او شب گذشته پرویز رونالدو از موقع راست میدان که هیچ بازیگری پای راست از این گونه موقع ضربه نمیزند میخواهد ضربه زند. و همچنین یک چیز دیگر رو هم باید اشاره کنیم در سلسله ضربه‌های پنالتی وقتی غالب معین نشد یگانه نفری که به اشتباه راه داد ژائو فلیش بود و گفته میشود که ژائو فلیش رو بعد از این نوبراری بعد از اون که فرانسوی‌ها خرسندی میکردن همه همدستایش رفته آرام کردن هیچ گپ نه دلبرداری کردن تنها یگانه نفری که ناآمد رونالدو. بله میدونید شاید رونالدو از اون که ژائو فلیش ضربه میزد راضی نبود به خاطر اون که این بازیگر در 109 دقیقه بازی به میدان آمد. تنها 10 دقیقه در میدان بود و اصلا ژائو فلیش بسیار استعداد خوب است. او به نظر من ارزنده هنرنمای در هیئت پرتغالیا است. یا مثلا دیوگو ژوتا یکی از بازیگران یکی از گلزنهای بهترین تیم لیورپول در کرسی احتیاطی و امکان پیدا نمیکنند سرمربی که او رو به میدان آورد. من فکر میکنم در انتخاب هرچند لاتاری است ولی در این گونه بازی بزرگ یگان بازیگر نمیخواهد که ضربهش مثلا خطا رود و ببینید ضربه ژائو فلیش که پهلوی دروازه کمک کرد به تیم منتخب فرانسه. من یک چیز دیگر رو میخوام قید کنم اینجا که بله این همه چیزی که گفتیم بود در حقیقت اما شاید این از حد زیاد باشد. نه تنها ما بلکه عموما مخلصان فوتبال و حتی سرمربی منتخب پرتغالیا که در 4 بازی منتخبش رونالدو رو از دقیقه یکم تا دقیقه 90 یک طرف در 5 بازی تا دقیقه 120 رو در میدان گذاشت حتی پنالتی ها رو زد. این همه رو چی کرد اجازه داد. شاید این از حد زیاد انتظار داشتن از طرف کریستیانو رونالدو باشد ولی او بازیگر به همتا بود ولی او در حقیقت بزرگ بود ولی عین حال او الان 39 سال دارد و ما باید این چیزها رو از او دیگر انتظار نشویم. ولی منتخب پرتغالیا حالا هم با نام رونالدو میتوانیم بگوییم که یک دسته بزرگ است. شاید رونالدو نباشد حالا بازیگران نامدار کمتر در این دسته شاید 2-3 سال بعد چطوری که در ریال مادرید شده میگونه وضعیت بعد رفتن رونالدو کسی نتوانست که یا همچون چهره اساسی ریال شود تو با خود آمدن بنزما. همین گونه حالت شاید در پرتغالیا هم باشد و این عیب ما عیب مخلصان و عیب مربی است که از رونالدو به قول موی سفید حالا هم انتظاری‌های بزرگ داریم که او در یک مسابقه 5-6 گل میزند و قهرمانی میکند شاید مقابل اسپانیا خطی میکند. بله این چیزها البته انتظار ولی
ин Роналдо аст. бале Новаст аз ин ки ӯ 100 сола мешавад, аслан номи ӯ худи бузург ӯ ва мемонад. месси моро маҷбур кардан ки ба Бале, ҳамин чизҳо бале, боварем. мо ба ҳамин чизҳо биёем як нуктаи бирасем. дигар ҳам ҳаст ки дар синни 39 солагӣ бозӣ кардан ин худ як қаҳрамонӣ аст. Вақте 120 дақиқа бозӣ мекунӣ, мо хуб медонем ки Роналдо атлети хуб аст ва ӯ болои худ бисёр хуб кор мекунад. Аммо вақте аз чемпионати Арабистони Саудӣ дар тими мунтахаб дар сатҳи футболи аврупоӣ 120 дақиқа бозӣ мекунӣ, инҷо хоҳем нахоҳем ҳатман ҳамон мусобиқа таъсирашро мерасонад. Вақте чемпионати Арабистони Саудӣ ман намедонам. аммо бобо инҷо бубинед ки дар мунтахаби як чиз дигеро мехоҳам ишора кунам. Дар мунтахаби масалан Фаронса Нголо Канте ҳоло бениҳоят хуб бозӣ мекунад. Дар мунтахаби Испания Эмерик Ляпорт дифогари марказӣ аз ҳад зиёд хуб бозӣ кард. Вале онҳо ҳам дар чемпионати Арабистони Саудӣ бозӣ мекунанд. Ҳатто дар дастаҳои заифтар аз Ал-Насре ки Роналдо аст онҷо бозӣ мекунанд.